салом, боз чун ҳар вақта манзури шумост барномаи хабар барои ту бо нархҳои ҷолиби гелосу хулфинай. Чанд рӯз инҷониб дар шабакаҳои иҷтимоӣ як овозае панҷ шуд ки гӯё дар мағозаи Амити шаҳри Хуҷанд нархи гелос 525 сомонӣ ва хулфинай 234 сомонӣ арзиш дорад ва ҳамагон ҳар гуна фикрҳои худро баён карданд. Яке мегуфт ки танҳо овоза аст ва дигаре мегуфт ки ҳақиқат аст. Мо бошем барои аниқ кардани ин овоза ба маркази тамоси мағозаи Амити шаҳри Хуҷанд бо рақами 0077 тамос гирифта аз маъмурияти Амит пурсон шудем ки то чия дараҷа ин овоза дуруст аст. Он нафар дар ҷавоб ба мо гуфтанд ки бале, ин рост аст. Сабаби гарон будани нархи гелос ва хулфинай дар он аст ки гелос аз давлатҳои Аврупо ба Тоҷикистон ворид мешавад. Хулфинайро аз Қурғонтепа дастрас кардем. Барои ҳамин нархи онҳо гарон аст. Дар телеграм-канали Парвез ТВ обуначиён ҳар гуна фикрҳои худро баён карданд. Як нафар донишҷӯ мегӯяд ки як моҳа маблағи ҳиҷораи хонаро намедиҳему 1 килограмм гелос харидорӣ намуда баъд дар истгоҳ мазза карда истеъмол мекунем. Дигаре мегӯяд касе ки шароит дорад харидорӣ кунад, шароит ки надорад фасли баҳорро интизор шавад. Яке дигар мегӯяд 18 дона гелосро 150 сомонӣ харидорӣ кардааст. Агар ки дили шумо гелос ё хулфинай хост, оё шумо бо чунин нархҳо харидорӣ мекунед ё не? Фикру андешаҳоятонро дар комментария нависед. Дӯстони азиз, ин буд нашри навбатии барномаи хабар барои ту. То хабарҳои оянда